Меҳрафрӯзро ба фикри шумо кӣ ва ё чӣ машҳур кард? Таҳроми Абубакр, Фирӯза Ҳафизова, Манижаи Сабо, Фарзонаи Хуршед. Овозае паҳн шуд, ки гӯё ки аз шавҳаратон ҷудо шудаед ва шавҳари нав мекунед. Ин то куҷо ҳақиқат дорад? Дилам ҳаргиз намемонад, ба хотире ки ман як зани ба ҷуръатам, ҷасурам. Хона, мошинро аз ҳисоби чӣ харидед? Бисёриҳо мегӯянд, ки шумо аз ҳисоби, гӯё аз ҳисоби сарояндаҳо харида бошед. Ва аз рухсораҳоям буса мекарданд. Имрӯз дари фаршӣ. Шумо аз мӯйҳои нолозим ранҷ мекашед ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, суст будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Эпидемиумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, хунукгирифтагӣ, рагкашидани пойҳо. Самюнван барои шахсоне, ки иштиҳо надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. Ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Тоҷикон Груп, барномаи навбатии «Чеҳраи ошнос» тақдими шумо аз канали мо. Ва ин лаҳзаҳо меҳмони барномаи мо ҳастанд як тан бонуи воқеан ҳам пурҳунар, рӯзноманигори шинохта, узви Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, аълочии матбуот ва фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, хулас, як зани саропо ҳунару истеъдод. Боварӣ дорам, ҳамагӣ ӯро мешиносед ва дӯсташ медоред. Меҳрафрӯз Неъмонзода, хуш омадед ба барнома. Ташаккури зиёд, Абдураҳмонҷон. Воқеан миннатдорам, ки маро қадр кардед, ба барномаи хеш даъват намудед. Аз таклифи шумо миннатдорам ва дуруд мегӯям ба бинандаи азизи барномаҳои шумо, хусусан барномаи «Чеҳраи ошно», ки тамошобини хеле зиёд дорад. Умедворам, ки ҳамаи онҳо хуб ҳастанд ва зиндагиву рӯзгору кору фаъолияти хубу орому осуда доранд. Бале, ва дуруди ҳамаи мухлисонро низ ба шумо мерасонем. Ва мақсади даъват кардани мо аз он иборат аст, ки тӯли чанд муддат аст шумо аз сомонаҳои иҷтимоӣ қариб ки нопадид шудед. Сомонаи «Зан ва мард», ки дар Ютуб як замонҳо хеле фаъол буд, имрӯзҳо қариб ки ягон навигарӣ надорад ва фаъолияти ҳафтаномаи «Зан ва мард» инчунин он қадар назар ба солҳои қабл назаррас нест ва чанд овозаву сару садоҳои атрофи зиндагии шахсии шумо бисёр паҳн шуд. Мо хостем, ки бо шумо як суҳбати хоса ороем. Марҳамат. Ва сабаби дер дер нашр шудани рӯзнома ё ҳафтаномаи «Зан ва мардро» дар чӣ мебинед? Барои чӣ чун солҳои қабл, масалан, ҳар ҳафта нашр намешавад? Ба ҳама маълум аст, Абдураҳмонҷон, ки солҳои пеш мардуми мо таваҷҷӯҳ ба интернет, ба телефон кам доштанд ва рӯзномаву маҷаллаву китоб мутолиа мекарданд. Ва маълум аст, ки хонанда низ кам шудааст ва ба хотире ки ҳамун сарфу харҷи рӯзномаро нашри ҳарҳафтаинааш пӯшонда наметавонист, ман ба хулоса омадам, ки ба хотири обрӯям, ба хотири обрӯи рӯзномаи «Зан ва мард» ва муассисаи «Зан ва мард», ки роҳбарияшро албатта ман ба ӯҳда дорам, моҳнома бикунам рӯзномаи «Зан ва мардро». Ва фаъолияти сомонаи шумо, сомонаи «Зан ва мард», ва барномае доштед бо номи «Аз дил ба дил», барои чӣ имрӯз нашр намешавад? Ростӣ, тавре ба ҳамаи шумо маълум аст ва ба ҳамон нафароне, ки маро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд, маълум аст, як солу чанд моҳ қабл як нафар аз пайвандону азизонам, ҷиянам, даргузаштанд ва ҳамин сабаб шуд, ман дур шудам аз саҳифаҳои интернетӣ, аз саҳна, аз санъат. Ва ҳарчанд ки баъзан ханда мекунам, баъзан мехоҳам, ки як чизи наве барои тамошобини азизам пешниҳод бисозам, мутаассифона, назди виҷдонам ранҷ мекашам, азоб мебинам ва ҳанӯз ҳам ба худ наомадам ва наметавонам, ки фаъолияте, ки пештар воқеан фаъолона иштирок мекардам, фаъолона фаъолият мекардам, ҳамонро дубора барқарор бисозам. Шояд вақт нишон бидиҳад, ки оянда ман рӯи саҳна мебароям ё намебароям. Бале, ва аксар мухлисон шуморо ҳамчун рӯзноманигор, баъзеҳо шуморо ҳамчун продюсере, ки беҳтарин ва бошукӯҳтарин барномаҳои консертиро дар Тоҷикистон баргузор мекардед, мешиносанд. Ва қисме аз мухлисон мухлиси таронаҳои шумо ҳастанд. Яъне шумо тарона месароед, на дар шакли суруд, балки дар шакли ва тарона. Бояд бигӯям, Абдураҳмонҷон, ки зиндагии имрӯзаи ман аз ҳисоби ана ҳамон таронаҳоям пеш Таронаҳоям. меравад, ба хотире ки ҳафтаи чор, панҷ то ҳафт тарона аз ман дархост мекунанд ва албатта ки маблағгузорӣ мекунанд. Ва ман дархости подписчикон, дархости онҳое ки маро воқеан дӯст медоранд, гӯш мекунанд, иҷро мекунам ва албатта ки ҳаққи хизмат мегирам. Бале, садои шумо хеле маҳин, нозук ва дар худ як дард, алам, як ҳисси ноумедию гӯё ки аз зиндагӣ дили шумо гӯё ки монда бошад. Ва ин таронаҳо аз зиндагии худи шумо ҳастанд ё Аз ин ки зиндагӣ дилам ҳаргиз намемонад, ба хотире ки ман як зани ба ҷуръатам, ҷасурам ва ҳамеша омодаам, ки бо ҳама ноомадҳо, нокомиҳо мубориза бибарам ва ғолибият ба даст биёрам. Аммо инсон ки дар зиндагӣ мусибат, ранҷ, дард, хиёнат, бевафоӣ, хуб, марг, мурда ки дид, албатта ки дардор мешавад, ҳис пайдо мешавад ва ҳамон чизе ки ту эҷод мекунӣ, қисме барои тамошобинат бошад, барои бинандаат бошад, қисми дигар барои худат аст ва дарди худат аст. Ва воқеан ҳастанд таронаҳое, ки аз зиндагии худи ман қисса мекунанд, аз ҳаёти шахсӣ, аз гузаштаву имрӯзаву ҳамон дардҳои худам қисса мекунанд ва инро ман пинҳон намекунам. Чаро пинҳон кунам? Ҳар инсон дар зиндагӣ як дард, як мушкил дорад ва беҳуда намегӯянд, ки сарватмандон низ мегириянд. Ва аз миёни ҳамон таронаҳое, ки шумо сароидаед, як тарона бо номи «Дунё ғанимат аст, аз ман хабар бигир». Ҳар лаҳза қимат аст, аз ман хабар бигир. Ин ҷомаи хазон, ин ранги заъфарон, панду насиҳат аст, аз ман хабар бигир. Ин чӣ гуна пешниҳод шуд? Ба хотире ки ҳамон шабу рӯзе ки раҳматӣ ҷияни ман гузашт, тавре ба ҳама маълум аст, маро беҳад гапу калочаҳои зиёд дар саҳифаҳои иҷтимоӣ паҳн карданд, туҳмат, таҳқир, ва як гурӯҳ номардон ҷасорату мардонагии худро нишон дода, ба ман дарафтоданд. Ва ҳар лаҳза, ҳар рӯз ки ман ғамгин мешудам, мерафтам бозори Корвон, назди апам, назди ҳамон писари апам ва суҳбатҳо мекардам. Ва ҳамон рӯзе ки писари апаи ман даргузаштанд, мутаассифона, намедонам бо чӣ сабабе, ман натавонистам бозор биравам. Ва ҳанӯз ҳам, ҳарчанд аз байн як моҳу як солу чанд моҳ гузашт, афсӯс мехӯрам, ки кош ҳамон рӯз низ ман ба бозор мерафтам, ҳама корҳоямро як сӯ мегузоштам, ба бозор мерафтам. Ва бубинед, ки инсон намедонад, фардо ӯро чӣ интизор аст. Шояд мо фардо набошем, шояд фардое моро мунтазир набошад. Ё барои ҳамин мехоҳам, ки ҳама инсонҳо ба қадри азизову наздикошон, ба қадри онҳое ки воқеан барояшон дӯстдоштанианд, бирасанд, бирасанд, аз ҳолашон бохабар шаванд, мушкилоти зиндагӣ, кор, пул, ҳама чизи дунёиро як сӯ бигузоранду меҳру муҳаббатро зиёд бикунанд. Ва пӯшида нест, ки солҳои ахир муҳаббат, меҳр, самимият, қадр кардан хеле кам шудааст ва ҷои ин обрӯ истодааст, ҷои ин маблағ истодааст. Ва ман мехоҳам, ки ҳама инсонҳо ба қадри азизову наздикошон бирасанд, хусусан ба қадри онҳое ки дӯсташон медоранд, дар қалбашон ҷо ҳастанд, бирасанд ҳангоми дар қайди ҳаёт буданашон. Баъди рафтанашон гиря кардан, зорӣ кардан, сари қабр рафтану нола кардан ё дуо хондан маънӣ надорад. Беҳтараш, ба ҳангоми зинда будан мо бояд ба қадри ҳама азизонмон бирасем. Ва ин таронаро низ ба ҳамин хотир замзама кардам, ин шеърро, ки ҳамеша ба қадри ҳамдигар мо бояд бирасем. Вақт хеле зуд мегузарад ва баъзан мо лаҳзаҳоеро аз даст медиҳем, рӯзҳо, соатҳо ва нафаронеро аз даст медиҳем, ки ҳамеша месӯзем, аммо баргардонда наметавонем. Бале, ва Меҳрафрӯзро ба фикри шумо кӣ ва ё чӣ машҳур кард? Ҳафтаномаи «Зан ва мард», чорабиниҳои консертӣ ё таронаҳое, ки шумо сурудаед? Саволи хеле хуб додем, Абдураҳмонҷон. Шумо медонед, ки баъзеҳо мегӯянд, ки Меҳрафрӯз аз ҳисоби маблағи камбизоатон соҳиби хонаву мошину ба қавле кару фар аст. Қисми дигар мегӯянд, ки Ютуб сабаб шуду ин духтар худашро гирифт ва дигар дигар гапу калочаҳо. Аммо ҳама инро ман рад мекунам. Дар Ютуб баромад кардани ман Як инсон як орзу дорад, як хаёл дорад, хоби меган. Ман хел тасодуфан омадам дар Ютуб, дар саҳифаҳои интернетӣ ва намедонам, ки барои чӣ яке якбора машҳур шидам дар Ютуб. Дар асл маро рӯзномаи «Зан ва мард» муаррифӣ кард. Рӯзномаи «Зан ва мард» ба ман бахт дод, зиндагӣ дод, хона дод, мошин дод, обрӯ, нон, ҳама чиза барои ман рӯзномаи «Зан ва мард» дод. Вақте ман дар рӯзнома обрӯ доштам, вақте ман дар рӯзнома вазифадор будам, рӯзнома он қадар боқадр буд, ки ҳамон маблағи фурӯши рӯзномаро мо бо линча ҷамъ мекардем ва ман ба қавле бизнеси рӯзнома доштам ва аз ҳамин ҳисоб тавонистам, ки 12 соли пеш худамро мустаҳкам бикунам, соҳиби хонаву зиндагию шароити хуб бисозам. Дар чанд соли ахир ҳар қадар ки кӯшиш мекунам, ба қавле ба зур зиндагима пеш мебарам, намешавад. Ва ман ҳамеша дар ҳаққи шодравон Акбаралӣ Сатторов, раиси пештараи Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, роҳбари ҷамъияти «Чархи гардун», роҳбари, албатта, пештараи «Зан ва мард», ҳамеша дуогӯ ҳастам, ки дар хонаи охират ором бошанд, рӯҳашон шод бошад, ки воқеан дастгирӣ карданд. Ман як духтари деҳотӣ будам, аз деҳа омадам ва дар шаҳр соҳиби қадар обрӯ, эҳтирому вазифа шудам. Ва албатта, ки дастгирии як нафар мерасад ба як нафари дигар, ки ӯ муваффақ мешавад. Бе дастгирӣ намешавад. Ва миннатдорам аз он нафар, рӯҳашон шод бошад. Маро рӯзномаи «Зан ва мард» муаррифӣ кард. Хона, мошинро аз ҳисоби чӣ харидед? Бисёриҳо мегӯянд, ки шумо аз ҳисоби, гӯё аз ҳисоби сарояндаҳо харида бошед. Ман пинҳон намекунам, ки сарояндаҳо ба ман маблағ намедиҳанд. Ман бо ҳар ҳунарманде ки дар иртибот будам, дар ҳамкорӣ будам, албатта, ки маблағи хуб ба ман медоданд барои ҳар як Шумо дар суҳбатам. ивазаш ба онҳо таблиғ мекардед? Таблиғи Онҳоро мақсад дар ҳафтанома. Бале, дар ҳафтаномаи Дар «Зан ва консертҳо. мард» фаъолият мекардам ва ҳар як ҳунарманде ки назди ман меомад, ман бепул кори ҳеҷ каса буд намекардам, ба хотире ки рӯзнома сарф дорад. Ман барои як саҳифаи аввали рӯзнома 2-3 ҳазор сомонӣ сарф мекардам. Пас чаро ман бидуни ҳаққи хизмат ё хароҷотам як нафари дигарро таблиғ кунам, дар ҳоле ки дар ҳамин шароит на ҳар кас ба қадри меҳрубониҳот, некиҳот мерасад? Ва албатта, ки ҳунармандон ҳамашон маро дастгирӣ мекарданд. Барои чӣ имрӯз ҳамкорӣ надоред? Аз рӯи шунидам, ки ҳамкориро бо ҳама ҳунармандон қатъ қатъ кардед. Кардам, бале. Шояд ки ба шумо хиёнат карданд ё гапҳои носазо гуфтанд, суханҳои бад гуфтанд ё туҳматҳо Рости, карданд. Абдураҳмонҷон, рости гап, ман аз ҳунармандон гиламан нестам, ба хотире ки давроне ки ман як духтараки донишҷӯ, як ҷавон будам, онҳо маро дастгирӣ карданд. Дар барномаҳои пуршукӯҳе ки ман ташкил мекардам, бидуни маблағ омада иштирок мекарданд. Барномаҳо, чорабиниҳои маро, албатта, ки зебу зинати дигар медоданд ва миннатдорам аз ҳамаи онҳо. Дар тӯи ҳама хешу ақрабоям рафта хизмат мекунанд, хусусан Шаҳроми Абубакр, Фирӯза Ҳафизова, Манижаи Сабо, Фарзонаи Хуршед, Шаҳриёр, Наимҷон. Хуб, боз чандин ҳунармандои дигаре буданд, ки то ҳоло дар ҳама маъракаҳои ман омада иштирок мекунанд, хизмат мекунанд ва ман миннатдорам. Аммо намедонам, чӣ сабаб шуд, ки ман дур шудам аз шоу-бизнес. Шояд сабаб таваҷҷӯҳ надоштан ба барномаҳои консертӣ аст. Имрӯз ба ҳама маълум аст, ки мардум ба барномаҳои консертӣ таваҷҷӯҳ надоранд, ба хотире ки ҳама дар телефон, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳамон ҳунармандонро мебинанд, аз навигариҳошон бохабар мешаванд ва дигар муҳим нест, ки онҳо бо маблағи 100 сомонӣ ё 200 сомонӣ чипта бихаранду консерт бираванд. Ва фикр мекунам, ки шояд дубора барнагардам ба шоу-бизнес, ба барномаҳои консертӣ. Системаи корма дига кардагӣ. Тағйир додем, тағйири самти фаъолият кардем. Ва се номи се ҳунарманде, ки бо онҳо барои шумо кор кардан хушоянд буд, дӯстдоштанӣ буд, киҳо буданд, гуфта метавонед? Бале, Фарзонаи Хуршед. Бо вуҷуди қадар маҳбубият, машҳур, оилаи, ҳама медонанд, ки Сурайё Қосимова, Шабнами Сурайё як оилаи бисёр баобрӯ ҳастанд дар кишвар аз ҷиҳати санъаткорон. Ва ҳамеша миннатдорам аз Фарзонае, ки бо вуҷуди ҳамун маҳбубият, машҳурият, дар чандин чорабиниҳои ман бидуни маблағ иштирок карданд, хусусан дар барномаи «Аз дил ба дил» чеҳра шуданд, ки он қадар маҳбубияти маро зиёд карданд. Ҳамон шабу рӯз дар ҳама ҷо атрофи ману Фарзона ва ҳамон барномаи «Аз дил ба дил» сухан мерафт ва ман албатта миннатдорам аз Фирӯза Ҳафизова, ки аксаран дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бадаш мегӯянд, носазояш мегӯянд, дар ҳаққаш суханони ноҷо мегӯянд, аммо ман ба мардонагии ӯ қоил ҳастам ва бисёр эҳтиромаш мекунам. Аз миёни мардҳо Шаҳрам Абубакрро беҳад эҳтиром мекунам, ба хотире ки бисёр ҳунарманди ба одоб, ба маърифат, ба эҳтиром аст. Ба хотири эҳтиром гузоштанаш эҳтиромаш мекунам. Яъне метавон ин се номро се дӯст ва ҳунарманди дӯстдоштаи шумо номид. Бале, эҳтиромашон мекунам. Ва як замон бо Наимҷони Саидалӣ бисёр ҳамкории хуб доштед. Ҳатто дар суҳбатҳои телефонӣ шуморо апаи қиёматӣ, апа мегуфт ва шуморо додар. Имрӯз имрӯз тамоман ҳамкорӣ надоред. Ҳамин сабаби ихтилофу нофаҳмӣ миёни шумо чӣ шуд? Ҳамин асрор то ҳол кушода нашуд. Асрорро ман мекушоям. Як барномаи «Аз дил ба дил» сабаб гашту дӯстии мо, бародарии, апаӣ, хоҳарии мо хотима ёфт. Ан ҳамин рӯзҳои вазнин, рӯзҳои сахт, рӯзҳое ки шумо хеле аз зиндагӣ дилатон, ба қавле гӯем, монда буд, ки шуморо ҳамрозу ҳамдам буд? Шавҳаратон, ба ҷуз модари азизу меҳрубонам, очаҷонам, ба ҷуз фарзандонам, ки ҳамеша ашкҳои маро пок мекарданд ва мегуфтанд, ки очаҷон, гиря дорӣ? Очаҷон, гиря дорӣ? Зиқ шидаи, бо чӣ гап шуда? Гуфта омада маро оғӯш мекарданд ва аз рухсораҳоям бӯса мекарданд. Касеро надидам дар он рӯзҳое, ки ман дар сахтӣ будам, мусибат доштам, ранҷ доштам ва ҳатто аз кор, аз зиндагӣ, аз ҳама чӣ дилам сард гашта буд ва танҳо кунҷи хона, хобу хаёлро ихтиёр карда будам. Ба ҷуз фарзандонам касеро надидам ва имрӯз ҳамеша мехоҳам, ки бо фарзандонам танҳо бошам. Чанд фарзанд доред? Се фарзанд дорам ва онҳо аллакай ба ҳамун равияи кору зиндагии ман унс гирифтанд. Ҳатто медонанд, ки ман вақте ки ғамгин бошам, кадом мусиқиҳоро гӯш мекунам ва вақте телефон ба дастам, мусиқие ки ман дар ҳолати ноумедӣ, ғамгинӣ гӯш мекунам, агар ҳамон мусиқиро бигзорам ё ки бимонам, омада оғӯшам мекунанд, телефонамро бо баҳонае аз дастам мегиранд ва шӯхиҳову ба қавли нозу эркагиҳои кӯдакона мекунанд, ки маро аз ҳолати ҳамин ғамгинӣ берун бароранд. Ва ҳатто рӯзҳое буд, ки он қадар дилмонда будам, он қадар ғамгин, ноумед шуда будам, ки бо вуҷуди ҳама ҷуръату ҷасорате, ки дар зиндагӣ доштам, ҳама чиро фикр мекардам аз даст додам ва танҳо марг мехостам. Ва чеҳраи ҳамон фарзандонам пеши рӯ омаду ман аз ҳамин фикрҳо, аз ҳамин нақшаҳом дур шудам ва имрӯз шукрона мекунам, ки ба хотири фарзандонам зиндаам ва болои сарашон ҳастам. Худо медонад, ки агар маро ягон фалокат рух медод ё ба ягон балое гирифтор мешудам, фарзандони ман дар чӣ ҳол мешуданд. Шумо хеле зани ҷасур, зани зирак, зани доно ҳастед. Ман боварӣ дорам, ки ҳамаи мушкилиҳоро паси сар мекунед. Медонед чӣ, Абдураҳмонҷон, мушкилиҳои зиёдро дар зиндагӣ дидам, мардонавор зиндагӣ кардам, зиндагӣ пеш бурдам, хона сохтам, хона таъмир кардам. Бовар кунед, ман дар зиндагӣ мисли мард ҳастам, мисли мард кори мардона, кори занона ҳамаро мекунам, аммо марги ҷиянам он қадар зарбаи сахт шуд, он қадар шикаст шуд барои ман, ки фикр мекунам, ки дар зиндагӣ, дар ҳамин қадар умре ки, ҳаёте ки ман зинда будам, зиндагӣ кардам, кору фаъолият доштам, чизе ба мисли ҳамин марги ҷиянам маро шикаст надод ва хеле ин бароям дард буд. Аз ҷо хестан, дубора ба кор рафтан, дубора ба по хестан, ҳанӯз ҳам ба худ наомадам. Ба ҳар ҳол мубориза бурда истодам, кӯшиш карда истодам ва ноумед нестам. Бале, аз зиндагӣ бояд ноумед нашавем. Зиндагӣ шебу фарозҳои зиёд дорад, аммо бо ҳама шебу фарозаш боз ширин аст, зебо аст, гуворо аст, идома дорад ва зиндагӣ як бор аст, мо бояд ба қадри он бирасем. Овозае паҳн шуд, ки гӯё ки аз шавҳаратон ҷудо шудаед ва шавҳари нав мекунед. Ин то куҷо ҳақиқат дорад? Атрофи зиндагии шахсӣ намехоҳам чизе бигӯям. Намехоҳед, ки ба мухлисон чизе бигӯед? Бигзорин махфӣ монад, ман чӣ рӯзгор дорам. Ва дар охир ба мухлисон ва бинандагони барномаи мо чӣ таманниёт доред? Мехоҳам, ки ҳамеша ватани мо ҳамин гуна орому осуда бошад ва дур намеравем, мисол меорем кишвари дӯсту ҳамсоя Афғонистонро, ки ҳамеша ноором аст, ва мо бояд шукрона кунем, ки дар чунин фазо, диёр зиндагӣ мекунем. Барои ҳар кадоми шумо оромӣ, осудагӣ, барор муваффақият, хушбахтиро орзу мекунам. Ҳамдигарфаҳмӣ, меҳру муҳаббатро барои якдигар ҳамеша арзонӣ бидоред. Саломат бошед. Бори дигар ба барномаи мо хуш омадед. Зинда бошед. Бинандагони азиз, меҳмони барномаи «Чеҳраи ошно» буданд рӯзноманигори шинохта Меҳрафрӯз Неъмонзода. Хайр, то барномаҳои дигар саломату муваффақ бошед.